салом алайкум дӯстон. Шахсоне ки аз хитои Турсия заказ кардан мехоҳанд, метавонанд ки ба мо нависанд. мо ба ҳама нозикиҳош ба шумо нишон дода, кӯшиш мекунем, то якум заказ ба дастатон расидана кӯмак кунем. Ва ба ғайр аз Pinduoduo, Taobao, 16 бо сайтҳое ҳастанд, ки инро ҳеҷ кас нагуфтааст. Шумо метавонед аз он ҷоҳам заказ кунед. Сайтҳои косметика, ки фақат метавонанд занҳо ҳама як намуди косметикашонро аз ин ҷо гиранд. То охир тамошо кунед. Ҳама намуди мехосаатонро аз ин ҷо ёфта метавонед. ва пӯяфзол, ки дар ин ҷо ҳама намуди пӯяфзол бо нархи аз ҳама арзон ёфта метавонед. Танҳо ин сайт фақат пӯяфзол дорад. ва сайти сохтмончӣ. Аз ин ҷо ҳама намуди молҳои сохтмонро ёфта метавонем. Инаш бошад сайти электронӣ, яъне телефон, компютер, ноутбук, ҳама чиро мо аз ин ҷо ёфта метавонем. Инаш бошад сайти фақат либосҳои занона ва мардона бо нархҳои аз ҳама арзон ва ба сифатҳои аз ҳама беҳтарин ёфта метавонем. Боз монанди ин сайтҳо бисёр сайтҳо ҳастанд, ки мо метавонем заказ кунем. Барои подписатсия карда, лайк монда видеоҳои дигари моро интизор шавед ва ба мо ҳатман нависед.